Формула 1 мусобиқаи машҳуртарини ҷаҳониест, ки дӯстдорони мошинсавориро ба худ ҷалб кардааст. ҳар нафаре, ки суръати баланду эҳсоси зиёдро дӯст медорад ва ҳамзамон хеле ҷасур аст, ба варзиши пойгаи мошинронӣ рӯ меорад. роҳҳои пурпечутоб, садои муҳаррик ва чархҳои мошин барои алоқамандони ин ришта форам менамояд. ҳар як мошинрон орзуи шӯҳратёр гаштан, ҷоми қаҳрамониро тори сар бардоштан ва он ки чӣ гуна бо овози баланд номи ӯро ҳазорон нафар фарёд мекашандро дар дил мепарварад. аз ҷумла навраси пурҳавасу зираке дар қалби тоҷикистон Бежан Абдуллоев бо тамошои маҳорати Михаэл Шумахер, Айртон Сенна, Луис Хэмилтон, Себастьян Феттел ва Фернандо Алонсо ба камол расид. меҳру муҳаббати мошинрониро дар дили Бежан бо бояш ҷо кард. ноҳияи шомансур дар шаҳри Душанбе як стансияи юних технику бо забони русӣ, стансияи техникои ҷавонон буд. ҳозирам ҳаст. дар ҳамун ҷо бисёр кружокҳои техникӣ буданд. кружокҳои радиотехникӣ, кружокҳои авиатехникӣ, кружокҳои автотранспорт. ман дар ҳамун ҷо якум бор картинга дидагӣ будам. баъд соли 2010-2014 дар Душанбе назди ҳамун майдончаи 800-солагии Москва назди театри ба номи Садриддин Айнӣ намоиш ба вай оварданд. мошинои варзиши Формула 1 оварданд. балид мегӯянд. вай номаш балид. ин Бежанҷон картинг ба Формула 4 ба. авай Формула 1 балид. аз ҳамун вақт ман иштиёқам ба ҳамин спорт бисёр зӯр шуд. баъд набираҳочаҳоя бурдам ҳамун ҷо мошинаҳоя нишон додам. гуфтам ман ҳамин мошинчаҳо ба ин Шумахер, Айртон Сенна худо раҳмати, ана Нико Хулкенберг гуфтагӣ, Жан Паризе гуфтагӣ спортсменои машҳур бозӣ мекунанд. муҳаббати ман ба Формула 1 аз кӯдакӣ ба хотири бобоям оғоз шуд буд. он кас зуд ба воситаи телевизор пойгаро тамошо мекард ва ин шавқ ба ман низ гузашт. хоб бошад, вақте ки ман шахсан дар пойга иштирок мекунам, мо дар бораи пойгаҳои Формула 1 суҳбат мекунем ва бобоҷон ҳамеша илҳомбахши ман буд ва дар ҳар қадам маро дастгирӣ мекунад. ман аз волидонам бениҳоят миннатдорам. бе дастгирии онҳо ман наметавонистам ба чунин дастовардҳоро расам. барои ман фарқ надошт, ки ин картинг ё бозии пойгаҳии компютерӣ аст. ҳар як имкони нишастан ба сари рӯ барои ман муҳим буд. дар хотир дорам, ки дар курсии пассажири мошин нишаста тасаввур мекардам, ки ман онро идора мекунам. ҳар гоҳ падарам аз ман хоҳиш мекард, ки мошинро ба кор андозам. ман ҳамеша шод мешудам, ки чанд дақиқа бошад ҳам ба курсии ронанда менишинам. Бежан дар мактаб яке аз хонандаҳои фаъол буд. ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ аҳамият медод. забонҳои русӣ, англисӣ, чинӣ ва фаронсавиро аз худ намуд. ба донишгоҳи Пекини Ҷумҳурии Мардумии Чин барои омӯзиши ихтисоси иқтисодчӣ дохил шуд. ҳаёти нав дар Чин боиси амалишавии орзуи деринааш гардид. ӯ ба таври касбӣ ба варзиши мошинронӣ рӯ овард. баъд ки чин baрафт хондам ба як сол шаҳри Нанкин ба курси забонӣ ба хонд. баъд ҳамунҷо ба ҳамин намуди варзиш будааст Формула 4. ҳамунҷо иштирок кард. яке
аз унҷа ба ман занг зад ки бобоҷон ман ҳамин хел варзиш ба иштирок карда истодам, ман ҷои якума гирифтам. мо бисёр хурсанд шудем. баъд дидем ки як вақт Сурат Фурсон парчами Тоҷикистона бардошта, ман ҷои якума гирифтам. гуфта вай Карсода Шохсутун ба буромада. бисёр хурсанд шудем. аз ҳамон баъд ман гуфтам набирачаам ки набира, агар Беҷанҷон, агар ту ҷони бобош, агар ту ҳамин кор кардӣ ва ҷиддӣ машғул шавӣ, ман ба ту бисёр ёрдам мекунам. хай сарпараст мекобем, ҳеҷ гап не. вай кун, ҷиддӣ машқат ба ширкат аҳамият диҳед. муҳимаш он ки дар ҳар як мусобиқа дар назди садҳо шаҳрвандон ва намояндагони давлатҳои хориҷӣ парчами кишвари азизамро Тоҷикистон, озоди моро ба сарбаландии бараф рохтам. дар ин лаҳзаҳои фаромӯшнашавандаи ҳаёти ман ифтихор аз ватанам диламро пур мекард. ман ҳамчун намояндаи ҷавонони хушбахт аз тоҷик будан фахр мекунам. 潘旭渊在第214.1，窦焕伟目前在第3，杨志华在第4，阮芳元在第5，拉法隆在第6，李晨飞在第7，徐雨辰在第8，白展的这边才是他的第一个单圈。我们来看看法拉利排名白展3号车手，白展的第一个单圈。法拉利上升过白展的今天。 давоми 2 соле ки дар чин ба варзиши мошинронӣ машғул гардид, натиҷаҳои назаррас нишон дод. шавқи ӯ бо иштирок дар мусобиқаҳо дучанд гардид. дар чандин чемпионати Формула 4 ва картинг ширкат кард. дар навъи Формула 4 унвони Гран-при, 5 подиум ба даст овардааст ки аз ин 3 тоаш дар мавсими аввали баромадкуниаш дар мусобиқаҳо пай дар пай мебошанд. моҳи сентябри соли 2023 дар чемпионати Шанхай ки 6 соат давом дошт, соҳиби ҷои якум шуд. моҳи июли соли 2024 дар мусобиқаи шаҳри Нанҷинг ҷои якумро ишғол намуд. баъди чанде дар чемпионати Вуҳан рақобатро аз ҷои 20-ум оғоз карда, дуюм шуда ба марра расид ва ниҳоят финали мусобиқаи Тайсан Гранд Финал барояш хотирмонтарин воқеаи фаъолияти варзишиаш гардид. ӯ тавонист миёни 19 варзишгар нафари аввал шавад ва унвони ноибқаҳрамони Чинро ба даст биёрад. дигар варзишгарон ронандаи эҳтиётӣ доштанд. аммо ман танҳо будам. дар баробари ин аксарияти мусобиқаҷиён муҳандиси худро доранд. ман бошанд чунин ҳамроҳии техникӣ дар чемпионатҳо надоштам ва ман маҷбур шудам ки техникаро худам таъмир кунам ва то охир пойгаро дорам. ман боварии комил доштам ки агар ман дар моҳи август ба сабаби ба Тоҷикистон баргаштанам, ду мусобиқаро аз даст намедодам, метавонистам қаҳрамони Чин шавам. аммо ман ифтихор мекунам ки аввалин хориҷие дар Чин шудам ки ба 3 чемпионати беҳтарин ки дар пойга бо василаи зиёда аз 15 сония бартарӣ доштам ворид гардидам.
خب من همیشه با پسرم افتخار میکنم. او جوان است حالاکای در چورابینی های فرمول 4 در چین پیروزی های زیاد به دست آورده است. هر یک غلبه‌اش نه تنها برای او بلکه برای تمام اویلای ما و تاجیکستان افتخار می‌آورد. وقتی که او با پرچم تاجیکستان به شاخستون می‌براید دلم از افتخار پر می‌شود. پسرم با مهنت سخت و هدفمندی موفق می‌شود. او همیشه کوشش می‌کند که بهتر شود و ما رو شاد کند. بالا بردن پرچم تاجیکستان برای او رمزی دستاوردهای ملت است. مقصد او رسیدن به فرمول 1 و ما با همه هستی خود او را دستگیری میکنیم همه وقت. اوید ба нақшаҳои оянда барои варзиш нақшаҳои ҷиддӣ дорам. ҳис мекунам, ки ронандаи Формула 1 будан тақдири ман аст. Пойгар танҳо як ишқ нест, ки ин ҳавас ба ҳаёти ман аст. Бо вуҷуди тарсу ҳарос ман пеш меравам. Медонам, ки ин рӯи ман аст. Дил ва ҷони ман ба трек тааллуқ доранд. Бо суръати 200 км/соат дар роҳ ба ихтисоси дастгирии мухлисон, ин аст он чизе, ки воқеан маро хушбахт мекунад. Орзу дорам, ки парчами Тоҷикистонро дар баландтарин подиумҳои ҷаҳон баланд бардорам, то суруди миллии мо дар мусобиқаҳои бонуфузтарин дар Аврупо, Амрико ва давлатҳои араб садо диҳад. ин намуди варзиш гаронбаҳо ҳаст, аммо ман боварӣ дорам, ки сарпарастон қобилияти ва истеъдоди маро қадронӣ мекунанд. Формула 1 яке аз варзишҳои гаронбаҳотарин маҳсуб меёбад. дар баробари ин боз хатарнок ҳам ҳаст. ба ин нигоҳ накарда, дар тамоми ҷаҳон зиёда аз 8 миллиард алоқаманд ва мухлиси худро дорад. вале танҳо 20 нафар метавонад дар Формула 1 баромад намояд. Бежан ҳам мехоҳад миёни онҳо бошад. мақсад дорад аввалин намояндаи Тоҷикистон дар Формула 1 гардад. вале барои ин танҳо кӯшишҳои ӯ кифоя нест. ман аз он илҳом гирифтам, ки ба дастгирии сарвари давлат ва раиси шаҳри Душанбе дар Тоҷикистон чӣ гуна футбол, гӯштинг ва бокс рушд мекунад. фикр дорам, ки мотоспорт низ метавонад дар дили мардуми мо ҷой гирад ва маъмул гардад. шавқу рағбати ман ба ин варзиш ҳудуд надорад ва ман кӯшиш мекунам, то ба ҳама собит созам, ки он барои рушди ҷавонон то чӣ андоза муҳим ва ҷолиб аст. من باوری کامل دارم که اگر در آینده اگر یگون سرپرست پیدا شود و فرزند مرا دستگیری کند برای اشتراک کردن در چنین مسابقه ها، باوری کامل دارم که فرزند من پرچمبرداری ملت در آینده می شود. фаъолнокӣ дар дарсҳо, донистани забонҳои хориҷӣ, инчунин муваффақиятҳо дар мошинронӣ боис бар он шудааст, ки миёни ҳамсабақонаш эҳтироми хосаеро соҳиб гардад. устодонаш бар он назаранд, ки натиҷаҳои ин ҷавони тоҷик умедворкунандаанд. ӯ имкон дорад дар оянда яке аз варзишгарони муваффақи Формула 1 шавад, зеро новобаста аз он ки ҳанӯз 2 сол аст ба таври касбӣ ба ин ришта машғул мебошад, аллакай соҳиби унвонҳои шоиста гардидааст. мо низ дар роҳи интихоб карда ба Бежан Абдуллоев барору комёбӣ таманно дорем.